салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва боваримон дорем. Хубе иншааллоҳ ҳаматон. имрӯз дар аэропорт омадед ва қарор дорем то ки ай вазъияти нафарҳое ки ба ватан рафтаниан ай Россия ба шумо маълумот расонем ва шахсоне ки билет харидагиян, билета чанд қадар харидагиян, нарх навои билет чӣ гуна шидагия маълумот мерасонем ва ин нафарҳое ки бигем ки билет доштан имшаб вале рейсшон атмен нашид, имшаб бигем мондан пагоҳ парвоз мекунанд. пурсон мешавем лайка биҷиқен то ки навор паҳн шавад, дигарҳо ҳам хабардор шаванд. Фикр мекунам беҳтарин мешавад. Хоб мепурсем. Салому алайкум акаҷон. Хубе тенҷе? Раҳмат мешав, алҳамдулиллаҳ. Айдамадед ва куло парвоз доштен ака? Бале. омаден дар даромадгоҳ тафтиш буд ё ки не? Ака кадоми бародари азиз мисол ҳуҷҷат дора, документ дора, як мебинем ҳуй мета ҷавоб мета. Ака одамое ки бо мисол документ ҳуҷҷат надошта боша нисбати ӯ камтара қимтара мақсад. Бале акаҷон, мо ҳам дар видеомон мегӯем ки ҳолатҳое мешавад тафтиш ҳаст, ҳолатҳое мешавад тафтиш нест. Дар ҳолате ки бигем ҳуҷҷат пурсанд, муомила карда гузашта мешавад. Дигар омаден бигем ягон камбудӣ нашид. Не, дигар ягон камбудӣ набуд. Бале акаҷон. ва омаден рейстон атменид шид бигем. Рейс атменид шид, пагадам. Бале, хабардор кунем ки ҳамин хел ҳолатҳо ҳам мешавад. Иҷа бигем айби авиакассаҳо ҳам нест, ин ҳама ҳамиҷа дай. ҳатто авиакассаҳора 1 соат пеш регистратсия мешавад ки хабардор мекунанд ки рейс атменид шидагиай. ва билета чанқа харида буден ака? Билета ака 2 рӯз пеш 38600 рубл харидем. 38000 чанқа? 600. 38. салому алайкум акаҷон. ва алайкум ассалом. салом ба ҳамаи мардуми муҳоҷир. Бале акаҷон. касоне ки мисол шуморо дар ҳамин канали шумо тамошо мекунанд, мебинанд, хеле беҳтарин кора шумо мекунед нисбат ба халқи муҳоҷир. ай ҳамаи аҳволи мисол халқ хабардор мешаванд, мисол мефаҳманд ки дар аэропорт чӣ вазъиятай. мисол хай мо омадем, мисол мара ягон кас напурсид ту ҳуҷҷат бите, ту ҳуҷҷат дорӣ надорӣ, ягон кас напурсид. ягона ҳамин қадар чишид ки хай омем дар аэропорт будем, баъд мора гуфтанд ки рейси шумо мисол ба пагара монден. ҳамира хуб мешид ки мора як рӯз пештар мегуфтанд. мо саргардон шида намеомадем ба иҷара, меистодем пагода меомадем. ин ҳозир мо саргардон шидаги дар ин имишав дар даруни аэропорт намедонем чӣ кор кунем. оли як сутка ждат мекунем, бо пага шавам ака худо парвоз шава ба вақташа, бо ягон задержка дига нашава. агани намедонам ҳоли мо чӣ мешавад. шумо омаден тафтиш ҳуҷҷат небигем? тафтиш мара ягон кас напурсид. ман омадам, хаям ман медонистам ки мегуфтам фақат сеюми худқатӣ бидроен. сеюми худқатӣ натурам омадам, ягон кас мара хай ҳамҷо ҳам сумка пумка ҳами чизора проверка кард. лентада мондам, ай тараф гирифтам биромад. دیگه یگون کس مرا یگون چی نپرسید. پس ای ویدیو بگیم هم صحبت چیدیم، اینه برادر 2 روز پیش خریده بوده بلیت، قیمت خریده بوده. ما بر وقت تر گرفتم. بر وقت گرفتن چند خا گرفتیم اکا؟ 21500 ما موی 9 سپتامبر گرفتم. بله و شخصانی که بلیت گیرن بر وقت گرفتن شون خوبتره. البته حتی همه بچه‌هایی که همه کار سر کار دارن همه بلیت فروش قطعی مقصد ما پرسیدم مسئولیت موی سپتامبر زنگ زده پرسیدم، گفتن که اکا حاضری برد میکنی. برای همون ما سپتامبر گرفتم 21500. ما حاضر اومدم این بچه‌ها رو میپرسم حتی تو 40000 خسته بلیت. برای همون ما گفتنیم که کسی که مثال حاضر تو سالی نو مقصد خانه روانی های حاضر بگی بلیت برد با خطه. ای کانال اکا عبدالله مثال هم بلیتو بگیرن ای حاضر بگیرن، ای حاضر کوشش کنن بگیرن. با همه خیلی ایره هیچ کس نمیدون. ایره خیلی مورا همه خیلی فهموندن که ای حسابه که همه سمالیاتی ما در خیلی یگان ویران شده که جویش چی پرابلم شده که авиакассаҳо бигем барвақттар хабардор шаванд. мо ҳам ҳамаи авиакассаҳоро мегем ки саргардон нашаванд. анамира мора як рӯз пеш биган аиҷа мора уже худаш бигем ҳамин хел ҳолате шид ки 1 соат пеш маълум шид худчанда ака. не ака причинаш ҳам хел гуфтан. мо рафтем назди ҳамун намояндаи авиакомпания уралский рафтем. ҳам хел мора фаҳмон ки ай сабаби самолёти шумо вайрон шид, мисол ҳамура натонистан куҷоиш чӣ дарди шуд натонистан ҳамура таъмир ша
натонистанд аями ҳисоб ӯ самолёт да мисол 300 нафар ҷо мегирифт ҷои ӯ самолёта иваз кардан дига самолёта даи уже мисол 240 нафар ҷо мегирифт барои ҳамин 60 нафари шуморо гуфт мегардон бале акаҷон ва иншаллоҳ бугем пагоҳ парвоз мекунанд ва и бародарам як пурсон шавем салому алайкум акаҷон шумо ай шермет ва бохтар билет доштем ай шермет ва бохтар доштем ака чанд қа пеш харида будем ауро мо хеле пеш гирифта будем 21 300 да 21 300 рӯзи 13 да бояд мо мерафтем рӯзи 14 бояд тоҷикистон да мешидем неки о занг задан муро мо нарафта занг задан гуфтанд ки ҳами хеле адмита 18 да мешава мо масъулият мо масъулият хатием билета гирифтем гуфт ки мо ам билета туғрӣ мекунем о хай нагирифтанд ай дамадедов туғрӣ кардан клуб омадем хай бо имҷада боина гуфтанд ки пагаҳ мерем имҷа мондаем дига ҳеч акаҷон беҳтарин мақсад ҳамун бародаре ки шумо да билет гирифтай агар яке тамошомонам куна беҳтарин ки мисол билетона гирифтай хай бигем ина атмени чидай бо ай худаш пул мондай барои ки ин рейсон 20 чанд ҳазор ай пули шумо партофтагӣ қиматтар ҳами хали як касо бошанд хуб не соза камо ягон дига ай мо ягон сум пум гирифтагӣ нестяну ам билета бо гирифтан дина мода равон кардан ки ҳаго ай ҳамуҷа мерем шумо да омаден тафтиш чӣ буда ка тафтиш ягон чӣ набуда ка не ягон чӣ напурсидаga ягон чӣ нест тинҷа якаши гирифта ай бародарам нархи билета пурсен салому алайкум алайкум ассалом нархи билета 3 рӯз пеш гирифта будем 33000 албатта 33000 гирифтем хай бачаҳо да муроҷиат мекунем ки барвақттар бигиран арзонтар бигиран ба фоидаи худшон мешавад ва метунанд ки ба шумо муроҷиат кунанд барои билет албатта ки шумо дастгирӣ мекунем бачаҳои муҳоҷира албатта мо тарафдорем ки ҳамин видеоро тест кунем масъалаи муҳоҷирона бифаҳмонем ки ҳуҷҷат тафтиш ҳаст баъзан вақт ҳаст баъзан вақт нест мо вақте ки ман даромадам шахсан мара напурсидан ва дидем ки дигар шахсора баъзан баъзеонша пурсидаеста будан ҳуҷҷат албатта ки иҷа аэропорт аст албатта пурсиш ҳаст баъзе вақт бисёр мепурсанд бисёр бачаҳора мақсад барои ҳуҷҷатош лекин кӯшиш кунанд ки ҳуҷҷатошона дуруст кунанд албатта ки ман ки ҳуҷҷат доштам бечашми тарс омадам даромадам мақсад хушрӯ ягон касам напурсидакам аммо худшонам медонанд ки беҳуҷҷат чӣ хел меояд чӣ хел медирояд ё албатта ки дигаи психологияи муҳоҷиро ҳам огоҳам медонанд лекин эҳтиёт кунанд ай шумо мақсад хоҳиш мекунем ки дастгирӣ кунен канала билетотона барвақт заказ кунем беҳтарин суханҳо ҳаматонда раҳмат бигем барои баромад кардан лайк ҳамонем бачаҳо ки ҳами барнома мисол паҳн шававу тамоми ҳами мардуми тоҷики худмон бубина ҳамира бародарои азиз апаву ховаро ҳамин умуман муҳоҷирое ки мисол ҳамин москва меянд дар канали ҳамин бародари мо подписатсия кунед лайк ҳамонен ҳамиро бародара дастгирӣ кунед обуна шавана обуна шавед